яке аз масъалаҳои ҳалталаб дар раванди тағйирёбии иқлим ин муносибати нодурусти инсон ба табиат мебошад. Чунин муносибат сабабгори он гардидааст, ки бисёре аз ҷонварон кам ва баъзешон ба нестӣ расида муҳтоҷ ба ҳифз, муҳофизат ва муаррифӣ доранд. мисоли чунин ҷонварон ин гавазни бухороӣ мебошад, ки намунаи ин ҷонвар дар шӯъбаи табиати осорхонаи миллӣ ба намоиш гузошта шудааст. гавазни бухороӣ яке аз ҳайвони нодири табиати Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, вазнаш то 200 килограмм, дарозии баданаш 78-86 сантиметр ва баландиаш ба 120 сантиметр баробар аст. ранги баданаш қаҳваранги зарди хокистаранг буда, дар тобистон нисбат ба зимистон хеле равшантар менамояд. макони сукунати гавазни бухороӣ ҷангалҳои туғайзори соҳили рудҳои Осиёи Марказӣ ба монанди Вахш, Амударё, панҷи ҳудуди мамнӯъгоҳи Бешаи Палангон ва сароби руди Кофарниҳони резервати биосферии Ромид ба ҳисоб меравад. тамошобинони азиз, агар шумо мехоҳед оиди ҷонварони кишвар аз ҷумла гавазни бухороӣ маълумоти бештаре дошта бошед, марҳамат ба осорхонаи миллӣ.